Ман Идрисов Марат Маҳмудович, мураббии варзида аз намуди армреслинг. Соли таваллудам 1970, оиладор, соҳиби як фарзанд. Фарзандам варзишгар аст. Даъват мекунам ки ҷавонон ба варзиш машғул шавад. Машқи имрӯз пагойрӯзӣ будааст. Як ҳафта ба 5 маротиба меоям. Машқҳои пагойрӯзӣ аввалин ҳами барои дихания, барои выносливост, барои саломатӣ. Якум барои саломатӣ. Дуюмаш ки ҳами ҳама вақт ҳами шогирдо бояд формада бояд бошад. Ҳами майдон барои ман ба ёд меорад ки ҳами ай соли 83-82 даврои шӯравӣ СССР ҳамҷа машқ мекардам, медавидам ҳамчиро ки ҳами якум тренери ман, устози ман байни вазнбардорӣ, аз намуди вазнбардорӣ Рашид Тулигенов мебошад. Онҳо соли 91-92 Қазоқстон рафтанд.